дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд дуюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. дар намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ намояндагони Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кормандони маркази барномаҳои байналмилалӣ, кормандони соҳаи маориф, намояндагони раёсат ва шуъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, устодону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсею гимназияҳо, ҳамчунин намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Осиё, Аврупо ва Амрико иштирок намуданд. мақсад аз ташкил намудани фестивал намоишгоҳи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама аз рӯи ҳадафҳои стратегии мамлакат, барнома ва стратегияҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон омода кардани кадрҳо дар ин самт, инчунин тибқи супориши паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам ғанӣ гардондани захираи инсонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин таҷрибаи байналмилалиро истифода намудан ва захираи инсонимонро боз ҳам қавитар гардондан иборат мебошад ва дар баробари ҳамаи инҳо бевосита довталабон аз имкониятҳое ки зери сиёсати хориҷии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳо рӯз то рӯз рушд ёфта истодааст дар самти маориф ва илм. аз ин имкониятҳои мавҷуда донишҷӯён ва довталабон инчунин хоҳишмандон метавонанд васеъ истифода намоянд ва таҷрибаи байналмилалиро омӯхта дар рушди иқтисодиёти миллӣ саҳми хешро гузоранд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ қайд карда шуд, ки фестивал намоишгоҳи мазкур бо мақсади тақвияти фаъолият дар самти густариши ҳамкориҳо бо муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷӣ ва ҷиҳати ба таҳсил фаро гирифтани ҷавонони тоҷик дар донишгоҳҳои кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ баргузор карда шуд. аз ҳамин лиҳоз хонандагону довталабони тоҷикро мебояд аз имконияти мавҷуда самаранок истифода бурда барои омӯзиши илму дониш ва аз худкунии касбу ҳунарҳои замони муосир саъю кӯшиш намоянд. бисёр хурсандиёр аст ки бо ибтикор ва дастгирии бевоситаи Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамкории бевоситаи муассисаи давлатии маркази барномаи байналмилалӣ дуюмин фестивали байналмилалии донишгоҳи давлатии хориҷӣ дар Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. имрӯз мо мушоҳида карда истодаем ки донишкадаҳои хориҷи кишвар ҳамчун муаррифгари ихтисосҳои мухталифи хеш ба шаҳри Хуҷанд вилояти Суғд ташриф оварданд. намоишгоҳи мазкур барои шиносоии пурраи ҷавонону наврасони кишвар бо дастоварду имкониятҳои донишгоҳҳои машҳури ҷаҳон ҷалби шумораи бештари ҷавонон ба ин муассисаҳо дар риштаҳои илмҳои табиатшиносӣ дақиқ, риёзӣ, техникӣ ва технологияҳои иттилоотӣ, муассисаҳои таълимии давлатҳои хориҷӣ, фаро гирифтани ҷавонони мамлакат, омода намудани мутахассисони ба талаботи бозори ҷаҳонӣ ҷавобгӯ, инчунин фароҳам намудани шароит барои густариши ҳамкории муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ бо муассисаҳои таълимии давлатҳои хориҷӣ ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба мамлакат мусоидат менамояд. Я представляю вуз, один из старейших вузов, нам 93 года, вуз классический, больше 20 тысяч студентов, неимоверное количество географии охвата иностранных студентов, но у нас, к сожалению, пока нет никого из Таджикистана, но мы приехали за этим, и мы это исправим. Потому что отклик уже за эти несколько дней говорит о том, что мы интересуем детей, интересуют такие специальности, как медицина. Я хочу сказать, что медицинский блок у нас очень серьезно развит. У нас есть все направления подготовки специальности, стоматология. Так как вуз классический, мы готовим специалистов практически по всем отраслям. фестивал намоишгоҳи мазкур санаи 14 апрел дар шаҳри Душанбе оғоз гардида, имрӯз дар вилояти Суғд идома дорад. таври зимни бозид маълум гардид, дар фестивал намоишгоҳ шумораи зиёди хонандагону толибилмон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз он дидан карданд. мо имрӯз хеле хурсанд аз он ҳастем, ки ин гуна чорабиниҳо баргузор мешаванд, барои ояндаи мо хеле муфид мебошанд. мо имрӯз омадем дидем ихтисосҳои гуногун ҳастанд. барои ҳар як талабаҳо метавонанд ихтисоси ба худ лозимаро дар ин ҷо интихоб намоянд ва бисёр университетҳо, коллеҷҳо дар ин ҷо дидем, интихоб намудем.
که به نهایت شرایط خوب دارند. ما باید جوانان حرکت نماییم که برای آینده و وطن خود خدمت نماییم. قید کردن به مورد است که در فستیوال نمایشگاهی مذکور 180 نفر نماینده 82 مؤسسه تحصیلات عالی و علمی 13 دولت‌های خارجی از جمله ایالات متحده آمریکا، بریتانیای کبیر و ایرلند شمالی، جمهوری مردمی چین، کیپر، امارات متحده عرب، ترکیه، مالزیا، فدراسیون روسیه، جمهوری‌های قزاقستان، ازبکستان، قرقیزستان و بلاروس اشتراک نمودند. намоишгоҳи мазкур барои шиносоии пурраи ҷавонону наврасони кишвар ҷиҳати таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмии хориҷи кишвар ва тайёр намудани мутахассисон, кадрони пешрафта ва саҳм гузоштани онҳо дар фаъолияти миъбаъда дар вазорату идораҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби бештари сайёҳон мусоидат хоҳад намуд. سالی شریف‌زاده، بزرگمه شامالیکوف، شهر خوجند، اخبار.